рӯзи чоршанбе дар шаҳри Кобул садҳо муҷоҳиди собиқ гирдиамоӣ доир намуда таъкид карданд, ки дар мубориза бо Толибон аз нирӯҳои амнияти Афғонистон пуштибонӣ мекунанд. ما مجاهدین هستیم، در وقت مقابلش استاد شدیم، حالا در مقابلش استاد هستیم و نمیمونیمش که یک بلس پیش بیاد وطن ما و داخل ما حتما نابودش میکنیم. امروز ما جمع شدیم به خاطر دفاع از جمهوریت، دفاع از آزادی بیان و دفاع از استقلال افغانستان. ما اگر طالب که ما صلح میخوایم ما صلح میکنیم، اگر جنگ میخوایم آماده جنگ هستیم، از سرزمین خود دفاع میکنیم. моҳои ахир Толибон талош доранд нуфузи худро фаротар аз танҳо манотиқи ҷанубии Афғонистон тавсия бахшанд. рӯзи 23 июн аснои суханронӣ дар Конгресс раиси истодии марказии нирӯҳои мусаллаҳи Амрико генерал Марк Майли гуфт, ошӯбгарон аз миёни 419 маркази маъмурии ноҳияҳои Афғонистон 81-торо таҳти контрол қарор доданд. ӯ афзуд, ки аз ин байн 60 ноҳия аз соли гузашта ва пеш аз оғози беруншавии нирӯҳои байналмилалӣ аз Афғонистон ҳам дар назорати онҳо қарор доштанд. хориҷшавии нирӯҳои Амрико аз Афғонистон тибқи нақша 11 сентябр анҷом меёбад. рӯзи 22 июн Толибон гузаргоҳи стратегии Шерхон Бандарро, ки дар марз бо Тоҷикистон аст, ишғол карданд. дирӯз Толибон изҳороти пахш намуда иброз доштанд, ки тиҷорат идома меёбад. дар шаҳри шимолии Қундуз, ки акнун дар муосираи Толибон аст,